салом алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. имрӯз мо ҳастем дар бозори Корвон, ҳафтум дарвоза бозори нав, чорум рият немди як дукон ҳастай. Меен силоҳ мекунем, ё ҳамаш чизои туркӣ дорад, чизои туркӣ хушрӯ дорад. Инаям мисол туника ҳастай, туникои 160 сомон. ин нархи донаша. Ана ҷа бо ҳастай жемпрои наз анголка. Ина марҳамат фасони хушрӯ ё безразмерния. Безразмерния нархшон 250 сомон дона, 230 сомон да метиҳам. Ина марҳамат 230 сомон. Жемпрои тозаи туркӣ, фирмашон Ангел будай. Фирмаи Ангел. Ина марҳамат бо анамишон фирмаи Ангел ё гарантия дорад. Касе ки мисол харидора мо телефономона мемонем. Шумо метонед ки заказ кунед, мо заказҳои шуморо меёрем. Инаи болода бо дига моделош ҳастай. Ин моделош ҳам хел хушрӯанд, ҳамаш турецкияй. нархшон 230 сомон. ин нархи донаҳай. марҳамат шумо нигаҳ кунед, вибртона бикунед. ҳамаш безразмерния. Безразмерния хитом фаҳмед ки чӣ хеле. инаи тараф ки буд сар мешавад туника. ина марҳамат ина бибинед ҷада. ё нархшон 180 сомон. туникои дарозан. калташ нестай ҷада. калтам доред? Не? ин тарафай калташ озивора нишон метем. ин чизе ки дар экран дидесед ё туникои дарозша нархшон 180 сомон. тоза туркӣ. ина бо мерем то болора. ана болодам ҳамаш ана миён. ина шумо тамошо кунед. болодам ҳамаш ана миён. касе ки мисол заказ мекунад, занг мезанад, мо шумода доставка мекунем. Доставка Россия, Германия, Франсия, Америка дорем. кадоме ки мехоҳад доставка пошта хати, мо шумода доставка кардан метавонем. ина ҷода мисол калтошан ё туникои калтан ё. инаи болора ки видед, инаи туникои калташан. ҳамаш нархшон 180 сомон. яки ё калтан, инаи тараф ё дарозан. то касе ки заказ кардан меяд, марҳамат кикуна, мо доставка мекунем, то хонатона меорем. Инаҷа миҷем пешо. ё дона чанда нафа ёш? ё 230. ина ё бо арзонтар будастан. Я фирмаш турецкия. Фирмаш турецкия. Инаиш фирмаш вали. ай дарбораи ё гап намезанем, дарбораи ин чизо бисёр. Фақат гап мезанем дарбораи жемпрое ки шумо мора гап зада будед. инами жемпро. ина чизе ки шумо мебинед ё двойкои Туркиян. Двойкои Туркиян фирмаи чиай? Биязда. ина фирмаш ба англиси нависондагия, касе метавона хонда бихона. ё болошонда чӣ доранд? ира чӣ мегӯянд? безрукавка доранд. болошонда остиндор стандарта. нархи дона 280 сомон. пад наметан 100%. дута ҷибак доранд. ина ишози мо снимат мекунем, шумо бибинед. ина бе чӣ? безрукавкаш. сета расетка дорад. расеткаш чӣ хелия? сиёҳ корешневӣ. ина бо камкам грязнерозӣ бияй. ина якта дига иҷоз бигирем. ина сиёш неста ё зиҷа? сиёш биёрам, сиёшам ябора нишон медем. ина марҳамат бинед шумо. касе ки доставка дар кора марҳамат гап занад. ияй бозори Корвон, чорум рият сёмка кардистем. шашум рият бахшиш. шашум рият безразмерния, на? ё стандарт ҳастанд. инаи сеюм чиш. ина чизои новинкае ки шумо ози дидестед, ана меён. двойка. ина маҷида ба сустар нишон тонтум. инаи безрукавкашай. садор дроз 280 сомон нархи донаш. марҳамат. инаи новинкае ки дар бозор будан мо барои шумо нишон додестем. ё туника меган, чӣ меган ёра? ё жемпр, жемпр двойка,
туника қати без рукавка марҳамат ина бибинем инаи туникаш ин ҷои офтобияи ҳафтум бозори Кормон чизаи новинкае ки барои шура имрӯз пешкаш мекунем манам ёам марҳамат заказ кунед занг бизанед